Ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад духтарако. Навори имрӯз аст ана минамуд материалои барашкагӣ ни хеле фасон сифати хушрӯш омадаи диден духтаро тагиш аллакай маълум яхдиш беҳад хушрӯай духтаро 3 метрш 180 сомон сабзам дора ай ин сабз дора ина духтаро бинин кадомаш маъқулай дастафка дорем метонем заказ кунен 3 метр чунон ки гуфтам 180 сомон духтаро аҷоибот хушрӯ ҳамаш вау материалое не свети молочный мешаи свет молочный чаки фасонак дайра бинен аҷоибот хушрӯ ранги сабзи торик ҳам салативи доштай духтаро ҳам сабзи тёмни ишам аҷоиб фасонак диде аҷоибот ҳамаш як хеле нархошон духтаро навори имрӯзаи мо мешавад материалои 180 сомона ина бо барои модаро гулдор гулои камтара калонтар касе гулои калон мефураш ина духтаро бинен чӣ хел хушрӯай аҷоибот қапидаш наметонуме ина духтаро иша бинен чӣ хел хушрӯ аҷоиба нигоҳ кунед фасонак ҳамаш гулои ипекай духтаро зарҷон расветки амира надодим и расветка дошта савз дорам унам пешида ана баябите ина расветка дахамониш чи беха рози мо ҳам машайнам хели савз овардестем барои ки талаботи мардум бисёртар дар нами савз шуд ира бинед асан худш ишам хушрӯа диде сангошона бинед чӣ хел тоза сваровскияй ина духтаро ранги зард мувофиқ талаби шумо ранги сиёҳам барашкам харидор дора ки баросте худаш ман бу савзам дора ин сабзам дошта духтаро ранги савзиш духтаро сад баргошкати сабзи талха барг бойна як гули дигар расветкаи ҳамош ин дига сабзай бомаш духтаро сабзамон чандам мучед почти сабз шуд сабзи талха барг меган сабзи тёмни зелёни диде чӣ хел хушрӯй меги бовар кагон комбахти стрич комбахтои қимат боша тамом шуд боқи сарбаланду хонаобод боша духтарако ина духтарако бо фиолетови кабути осмонӣ байни диглидигайдинго чӣ хел голошон хушрӯай аҷоибот хай сабзи тёмни духтаро ина бо салатови бо ранги зард сиёҳ гулш чӣ хел меша розвичка меша халин бойни цвет хай сиёҳ нишон додем ина сирх духтарако сирх дар кор бошад дорем наличи то аламҷера бори наван духтаро ина маҳқул кунен скриншот кунен рӯй кунен дар ватсапмон заказ қабул карда дастафка раён мекунем 180 сомон духтаро дар видеомон дар охир хай гуфта будем бо охири аввал кардем аям ҳаст